Картошкаро нони дуюм ҳам мегӯянд. Замоне ки ин зироатро ба Тоҷикистон оварданд, ҳамагӣ дар масоҳати чанд метри мураббаъ кишт карданд. Бо гузашти айём давра ба давра масоҳати кишт васею истеҳсоли картошка ба таври муқоисанашаванда афзуд. Дар айни замон, ғайр аз Мурғоб, бо сабаби тунбоду хунукии бардавоми қаҳратун, картошкаро дар ҳамаи ноҳияҳои ҷумҳурӣ кишт мекунанд. Муҳтарам Қурбонов, дар ин майдончаи таҷрибавӣ тақрибан чанд нав ва чанд намунаи картошка парвариш карда мешавад? Ҳозир дар ҳамин майдончаи таҷрибавӣ мо ҳашт нав ва намунаҳоя тадқиқот мебарем, тадқиқоти илмӣ, ки ҳар як нав ва намунаҳо хоси худ дорад. Барои ҳамин мо дар ҳамин як дар ҷои майдаам бошад ки, лекин ҳар генотипи ҳамин картошкаҳо, навҳо ва намунаҳо худаша нишон медиҳад. Ман ин тоқа, ман инҷа нигоҳ кунед, инҷа майда, инҷа калон, ин хел ҳар як дар генотипаш ҳаст. Ҳамина мувофиқи генотипи ҳамин дар ҳамин доманакӯҳ, водӣ ва кӯҳистон шинонда, ҳамина парвариш карданд. Ана ҳамин мақсади генотипи мо ҳамин ки ҳамина дар водӣ чӣ хел мешавад, дар доманакӯҳ чӣ мешавад, дар кӯҳистон чӣ хел мешавад. Гузаронидани тадбирҳои парвариши картошка бо мақсади дар ҳолати нарм нигоҳ доштани хок дар қатору байни қаторҳо, нест кардани алафи бегона, мубориза бар зидди касалию зараррасонандаҳо нигаронда шудааст. Ин киштзори ҳолати 14 апрели соли равон аст. Ҳоло дар ин майдончаи таҷрибавӣ баъзе наву намунаҳо саросар гул карда, қисме лунда бастаанду ҳосили картошкаҳои пешпазак қариб пухта расидааст. Дар қитъаи таҷрибавӣ дар баробари тухмиҳои интродуксияшуда, яъне аз хориҷа ворид карда, инчунин наву намунаҳои офаридаи селексионерони Тоҷикистон низ омӯхта мешаванд. Таҷриба гузаронда истодед, ин барои шумо бисёр маълумоти дақиқ метиҳад. Масалан, то ҷое ки ман медонам, картошкаи Тоҷикистон чанд сол қабл ноҳиябандӣ шуда буд ва бисёр хосиятҳои аҷиб дорад. Дар бораи хосиятҳои хуби ғизоӣ ҳамин картошка чӣ гуфта метавонед? Ҳамин картошкаи Тоҷикистон ҳам дар водӣ, ҳам дар доманакӯҳ, ҳам дар кӯҳистон қуввати худаша дорад. Аз дигар наву намунаҳо тағйир медиҳад. Ин бисёр ҳамин решаи мустаҳкам дорад, тану бадан зиёд, баргҳои зур. Ин баргҳош дид, борикак борикак, ин барои ҳамин зур. Ин намунаи ин сифати нишонаи бақувват будан, яъне нури офтобо бисёр мегирад ва шамола гузаронда, аэратсия шуда, бисёр қуввати баланд мегирад, бақувват мешавад. Ҳамин боду ҳавои Тоҷикистон, масалан, ки намнокиш кам, қувваи элементоши офтоб зиёд ва шамолу кӯҳистону минтақаи дигар, бинобар ҳамин нури офтоб, дуюм ба таъсири намнокӣ, намнокии мо нисбат ба ваё кам, бинобар ҳамин нури офтоб ҳамина мутобиқшавиш бисёр қиин. Он чие ки, масалан, дар таркиби ҳамин картошка оҳани фаъол гуфтед зиёд аст. Аку хусусиятҳои фаъолият нигоҳ кунед, ки ҳамин наву намунаҳо ҳар худаш мувофиқи генетикиш, ҳамун ваяш, авлодӣ ба худаш хос вай дорад, сифат дорад. Мана сифати Тоҷикистон ҳамин ки ҳозир ҳамин дар даруни ҳамин лундаи ҳамин картошкаи Тоҷикистон як рахи сурх аст, як рахи сурх аст, рахи сурх. Ҳамун рахи сурх оҳани фаъол F2O дорад. Он дигар маводо ба F3O ҳаст, ки вай фаъол нест, ала ин фаъол ҳаст. Бинобар ҳамин вақте ки ина мехӯред, барои гардиши хун, тозагии хун, зиёдшавии хун вай чӣ метиҳад? Фоида дорад. Ана ҳамин маводи мо аз ҳама тараф ин картошкаи просто барои ҳамин Тоҷикистон зарурат. Агар вориду кишти картошка бори нахуст ба ибтидои қарни гузашта рост ояд, Пас омӯзиши ин зироат дар шароити гуногуни табиии Тоҷикистон солҳои 30-юм ва 40-ум оғоз ёфт. Дар давраи соҳибистиқлолӣ бошад, ба туфайли сиёсати дарҳои кушодаро пеш гирифтани ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, робита бо барномаи озуқаю кишоварзии Созмони Милали Муттаҳид ва Пажӯҳишгоҳи ҷаҳонии картошка Перу доираи ҳамкорӣ васеъ гардид. Дар айни замон дар Тоҷикистон намунаю навъҳои зиёди хориҷию ватанӣ омӯхтаю парвариш карда мешаванд. Чуноне ки ишора кардем, картошка зироати манфиатнок буда, таркибаш аз карбогидрат, аминокислотаҳо, витаминҳои гуногун ва маводи ғизоию намакҳои минералӣ бой аст. Муҳтарам Қурбонов, масалан, дар ин ҷо дар баробари ҳамин навъҳое, ки дар худи селексионерони мо офариданд, масалан, Тоҷикистон, Файзобод, Рашт, дигар дигараш ҳаст, масалан, Пикассо. Пикассо сорти. Пикассо, ки чӣ мега, аз дигар ҷо ворид, интродуксия шуданд, лекин ҳамин мардум ҳамин картошкаро дар шароити Тоҷикистон бисёр ҳосили хуб дод ва дӯст ҳам медоранд ва бисёр маззаи хуб ҳам дорад. Назари илмӣ ҳамин то кадом андоза асос дорад? Барои он ки ҳар як ҳамин нав ва намунаҳое, ки ҳамин мувофиқи гуфтам генотипаш, ҳамин агар мо 10-та сорт нав оварда бошем, ҳамин 10-та нав, ҳамин сорти Пикассо ин як универсале мегӯд, як умумии хосиятҳое дорад, ки ба ҳама ҷо мутобиқ мешавад. Ана ҳама мутобиқшавӣ ҳамин дар ҳама вай сифатҳои зиёд метиҳад. Баъд таркиби қаднокиш, ҳосилнокиш, яшкос мегӯд, истоданаш, ҳаминош, нигоҳдориш ҳамин Тоҷикистон ба мувофиқат мекунад дар ҳамин худо мо дар се минтақа. Бале, хуб, ҳамон ҷое ки мо истодаем, ман ҳамин майдони таҷрибаи шумо аз сатҳи баҳр чӣ қадар баланд асту ва картошкаро аслан то сатҳи аз чӣ қадар баландӣ аз сатҳи баҳр шинондан мумкин? Акун ин картошка ин зироате ҳаст, ки ҳама вақт нармӣ ва салқине дӯст медорад, яъне аз 15 то 25 градус барои ин беҳтарин мавод ҳарорат. Акун бинобар ҳамин хосияташ мо ба инобат гирифта, агар ҳамина ҳозир дар вай корем, дар водӣ корем, нури офтоб зиёд, ҳавои гармӣ зиёд, ана ҳаминҷо фаъолияташа камака паст мекунад. Барои ҳимоя кардани худаш аз худаш чӣ мебирорад, обу чия бироварда, худаш ҳимоя мекунад. Шумо дуруст гуфтед. Барои ҳамин картошкашинонӣ, картошкакорӣ як муҳлати муайян дорад. Мо агар ҳар қадар барвақт шинонем, масалан, дар шароити Тоҷикистон тавсия мешавад, ки дар водиҳо аслан тирамо, дар дигар доманаҳои назди кӯҳӣ, дигар ҷойҳо аввали баҳор. Барое ки дер шуд, мо дертар шинонем, ҳарорат якбора, гуфти шумо, гарм мешавад. Ин ҳарорати бисёр гарм барои парваришу нашъунамои хуби картошка мувофиқат намешавад, ҳосили дилхоҳ ба даст оварда намешавад. Фикри шумо ҳамчун олим? Анакун вақте ки ҳамино мо дар водӣ мекорем, дар водӣ мекорем, бояд охирҳои моҳи декабр, се намуд вай, охирҳои моҳи декабр замина ҷуфт карда, дар чуқурии 14, 12, 14 сантиметр бо мулчи пору болош мечошида, ҳамина карданамо дар кор, барои зимистону хунук назанад. Дуюм стадияш дуюм то 15, дуюм муддат а 2-юм феврал то 15-уми феврал. Ҳамина ҳамин вақте ки ҳамун вақт як чӣ мешавад, як бода ҳаво, ҳамонҷо офтоб мешавад, шароит мешавад барои коридан. Ана сеюмаш а 15-уми феврал то 5-уми марта охираш. Ин дар доманакӯҳ. Дар доманакӯҳ. А март ба уже коред, вай уже гуфте гармӣ тоқат карда наметавонад, ҳосили хуб дор наметавонад. Дар районҳои кӯҳсор медонед, ки ҳозир дар ҷое ки, масалан, картошка мекунанд, шумо гуфтед, дар Яғноб баландӣ 3000 коштан мумкин, акнун барф, акнун об шуд, унҷо муҳлат кай аст? Анаку ҳозир, масалан, ҳозир ин мо водӣ, анаку доманакӯ, мана ҳамин тарафи 1500 метр ба аллакай унҷа корида намешавад. Барои чӣ? Вай якум заминаш барф рафтагӣ не, лою дигар дигар хунукӣ, дигар чӣ, ба картошка сабзидагӣ не, сабзонда накун. Дуюм, вақте ки аз 1500 метр зиёд мебуроем, зиёд мо унҷиба, унҷиба акун моҳа, агар моҳи майя 15-ум, 20-умош мекорем, барои он ки унҷиба барф бурафта, замин ҳоли тайёр не барои вай. Лекин салқинии ҳамин боду ҳавош то моҳи сентябра нигоҳ дошта мешавад. Бинобар ҳамин, ҳамин се минтақаба бояд мо донем, ки кадом вақт ба чӣ хел бояд шинонем. Ва муҳтарам Қурбон, як чизи дигар аст, ки бисёри одамон, масалан, вай мекунанд, хато мекунанд дар бораи интихоби, масалан, тухмӣ ба кадом маҳал мутобиқ. На ҳамаи тухмиҳо ба ҳамаи маҳал мутобиқ аст. Ё мешавад як картошка дар ҳамаи ҳамин минтиқаҳое, ки шумо гуфтед, мутобиқ бошад? Ҳозир ҳамин ҳама қадар мо ҳамин чиро шинондем, агар ҳамин дар амал ҳамина дар ҳамаша як водӣ бишинонем, агар тамоман ягон 30% ҳосил метиҳад, дига наметиҳад, чунки ино нозук, ҳама мувофиқи генотипаш туғри намебиёд. Барои инҷо масалан ҳозир ман ин нави Тоҷикистон, ана Пикассо, Рашт, ана ино ҳозир мувофиқ мекунад ба вай, ба водӣ мувофиқ мекунад, ҳосили миёна метиҳад, а он дигарош ҳосили бисёр кам метиҳад. Пас барои ҳамин корини мо зарур нест ҳамин навҳое, ки мутобиқ нашудааст. Дар лундаҳо намакҳои минералии калсий, оҳан, калий, сулфур ва дигар моддаҳо мавҷуд аст. Заминро интихоб кардем, замини хуб барои картошка интихоб кардем, мулоим кардем, шинондем. Баъд парвариш, ғизодиҳӣ чӣ хел мешавад? Алакун инҷо ба ин технологияш мегӯ, технологияи шинондану вай. Ба вақте ки мо барои тухм мешинонем, мо ба фақат аз 70-100 грамм зиёд шуданаш дар кор нест тухми ба лунда. Лунда мо ҳаракат карда, ҷаф шинонда, ҷӯякҳои кам мекунем, зиёд мекунем, ки ҳамин дигараш ки соя карда, барои озуқа мубориза бурда калон нашавад. Ана вақте ки мо ина барои хӯрдани озуқаворӣ мешинонем, ана 70 сантиметру вайоша байди қатороша. Яъне ман фаҳмидам, дар мавриди агар барои картошкаи тухмӣ бошад, зиҷ мешинонем, ки майдони ғизогирӣ маҳдудтар маҳдуд шаваду калон нашавад. Барои, масалан, хӯрокӣ майдони васеътар мекунем, ана васеъ мекунем, ки вай 70-80 сантиметр панша мешинонем, ки вай ба фақат калон кунад барои хӯрокӣ. Анакун барои агар ҳамин мо, агар ҳамин деҳқоно, ҳамин вақте ки ҳамин 10 сотиқ замин дорад, ҳамин 1 сотиқ, 2 сотиқ қашма мо борин гуфтаги, мо борин, ҳамин барои тухми ҷудо карда шинонад, соли худаш оянда тухмиш ҳаст. Бинобар ҳамин тухми кофта намегардад. Дар ҳолати дар тухмипарварӣ дар миқёси водӣ 3-4 сол ҳосил метиҳад, дар миқёси кӯҳистон 12 сол ҳосил метиҳад. 12 сол як нав? Як нав. Ва чунки шароит аст, бинобар ҳамин мо ҳамина ҳамин навҳоя интихоб карда гирифта, дар ҳамин ҷои нағзи хушрӯи замини гумсай зиёд ба ҳамин тухми шинондан дар кор. Аку ғизодиҳӣ чӣ хел мешавад? Ғизодиҳӣ анаку се маҳал. Ҳозир вақте ки мо шинондем, якум ғизодиҳӣ фосфорни, калийни удобрение ҳарсеш бошад, ҳамина кам кам метиҳем. Вақте ки мана аз замин буромад, хел шуд, мо нурӣ вай азотӣ метиҳем, селитра ё мочевина. Бисёро ақида доранд, ки селитра бештар вай чӣ мекунад, зарар дорад, ки гӯё мепӯшонад. Вай дорад. Меёр. Меёр нест, мочевина аст ку, карбамид, ана ҳавай дорад. Вая консентратсия 45%, ин 33%, яъне селитра. Барои ҳамин селитра агар камакак тед, бисёр тез хӯрда, ҳамин давои 15 рӯз растани кашида мегирад, вай ҳал мекунад. Хусусияти тез ҷабида гирифта. Ҷабида вай намекунад, зиён намекунад. Зиён карбамид, мочевина зиён мекунад. Ба кадом хотир? Ба хотире ки вай бисёр хок меместад. Вақте ки картошка мепазад, вақте мепазад, мерад, мепазад, дар таркибаш мемонад ва мепӯсонад. Баъд баъзе деҳқонон дигар хел ақида доранд. Ақида доранд, ки карбамид метамед, ин пӯсид, ин хел шуд, ин талх шуд. Не, ҳамин мавода додан, маводи Дория додан фақат ба ҳамон нав ва намуна нигоҳ карда додан дар кор. Ман ҳозир Тоҷикистон дар кор не, талаботи ҳар нав мувофиқи генотипаш. Мо медонем, ки ҳам ғизодиҳӣ, ҳам интихоби замин ин бисёр муҳим аст барои ҳосили дилхоҳ гирифтан. Лекин чизи дигар аст, ки муҳофизат кардан аз касалию ҳашаротам бисёр роли муҳим мебозад. Агар мо муҳофизата аз касалиҳо, ҳашарот бар роҳ намонем, ҳосили дилхоҳ гирифта наметавонем. Ва бисёр мутаассифона, солҳои охир жуки колорадӣ, масалан, ина амрикоиам мегӯянд, бисёр шудааст ва мардум бисёр аз ҳамин чиз зарар мебинанд. Роҳи беҳтарини мубориза бар зидди ҳамин зараррасон чи аст? Ҳозир мо аз ҳамин олимои Қурбонали Партоев профессор ҳозир якта мавод тайёр карданд, ки аз ҳама намуд вай мавода мо ёрдамчии деҳқон гуфта мемондем. Вай таркиби вай аз 12-та чиз вобаста аст. Ҳамин пӯчоқи пиёз, пӯчи пиёз, пиёза мегиред, дурни оба тар карда мемонед, тар карда мемонед, вай як ҳафта, 2 ҳафта меиста. Турш мешавад. Турш мешавад. Вақте ки турш вай гирифта, таркибаш ба хокистар. Хокистар. Хокистар хуш мекунем, собун хуш мекунем, маводи ҳамин селитра кам хуш мекунем. Ҳама ҳамина комплекс карда обработка мекунем. Вақте ки ҳамин анакун, вақте ки селитра ба барг вай мекунад, таъсир мекунад, он собун рӯи вая мепӯшад барга, а чӣ бошад? Пиёз. Пиёз ана вая мекушад, тухмаша худаша мехӯрад, мекушад. Бинобар ин мо комплекси удобрение, ки ягон зиён надорад. Ин ядохимикато бурдин, одам отравить дига чи намекунад. Ихел ҳозир ман охирон сол ман ҳамин давр бина, ягон жук, ягон чи нест ҳозир. Ҳозир ҳамин таҷриба, чунки мо намемонем нисбат ба ҳамин зироат нигоҳ карда ҳамина кор кардан дар кор, коркарди хока. Масалан, ин зироати картошка ҳамин ваё бисёр нармия дӯст медорад, нарм бошад. Ана агар ина мекорем, ина болош агар ҳамин қадар сахт бошад, чӣ бошад, вақте ки аз замин буромад, ин хосияташа мегирад, аз замин буромад ҳамин. Ана ина нарм кардан. Мақсади олимои мо ҳамин, ки ба даст овардани навҳое, ки масалан ҳамин Тоҷикистона ҳамин даруни ҳамин картошки кадомиш бисёр ҳосил метиҳад, сифаташ чӣ хелу бозор чӣ хел мегирад. Ана деҳқон зарар набинад. Зарар набинад. Бара сифати хуби ҳамин маҳсулоти ғизоное, ки мана таркиби ин хел ва таркиби ҳозир мана он амид дорем унҷуба барои ҷоғак дору. Ана ҳамина бояд фаҳм. Кадом наваш барои ҷоғак? Барои Амид 75. Ин чӣ хосият дорад дар ва дар таркибаш вай мо вай навъи нилуфаркати F2 дурага карда, ҳамон хосиятҳои ёдаш бисёр навсанҷӣ додем, уже сорт мешавад. Навсанҷӣ чанд сол месанҷад ина? 3 сол. Ҳозир ҳамин сол баъду мо баъд сертификат хуб тиҳад. Баъд сертификат метиҳад, ки ҳамин хел мешавад. Ман ҳамин нав ва намунаҳо ба ман агар вай чиам, ҳамин характеристика чиам, ки ҳамин хел, ҳамин хел бояд ҳамин деҳқонон ҳамин фаҳмад, ки ҳамин картошка гирифт, чашмакаш хел, ҳа, ҳамин хел, ин кадом дору, ин чи, ҳамина донад. Ҳамин дониста дар ҳамун масоҳати камам бошад, ки босифат корад. Обу ҳаво, гармию рӯшноӣ, хоку иқлими Тоҷикистони пурфайзу бобаракат дар баробари бисёр зироат барои парвариши картошка низ мувофиқ аст. Пас месазад, ки аз чунин имконияти мувофиқи табиӣ ба манфиати умум самараноку оқилона истифода барем.